барои убури марз ба Қазоқистон сафар кардам. Зимни бозгашт марзбони рус гуфт ваш въезд закрыт. ба аёдати волидайн Тоҷикистон рафта будам. Дар роҳи бозгашт ба Русия дар фурудгоҳ боз пас гардонданд. Гуфтанд ки дар рӯйхати сиёҳ афтидаам. 2 сол дар ватан кор пайдо карда натавонистам. Савори автобус боз ба Русия назди бародарам сафар кардам. Дар марз маълум шуд ки ҳаққи вуруд надорам. Пас гардониданд. чунин шикоятҳо аз забони дӯстони муҳоҷирам гоҳ-гоҳ садо медиҳад. Бо харҷи зиёд чипта мехаранд, вақт сарф карда сафар мекунанд, бехабар аз он ки аз ҳаққи вуруд маҳруманд. баъзан муҳоҷирон барои санҷидани ин масъала ба ҳар гуна интернет-кафеҳо, чиптафурӯшиҳо ва ё ҷойҳои дигар муроҷиат мекунанд. дар бархе мавридҳо барои рафтан ба ҷое вақт ва пул сарф мекунанд. дар бархе мавриди дигар номаълум ки то чӣ андоза дар ҳамон ҷойҳо маълумоти дақиқ мегиранд. оё беҳтар нест ки кушода будани роҳатонро ба Русия худатон осонакак санҷед? Чӣ гуна? Барои ин кор танҳо смартфон ё компютер бо интернет ва сарфи ҳамагӣ 5 дақиқа вақт кифоя аст. қадами аввал вориди браузер шавед, хоҳ Google Chrome аст ва ё хоҳ Mozilla. дар бахши ҷустуҷӯ калимаи проверка въездаро нависед ва ҷустуҷӯро шурӯъ кунед. дар сатри аввали натиҷаҳо линк бо сарлавҳаи проверка наличия оснований для неразрешения въезда пайдо мешавад. services.fms.gov.ru ин торнамои расмии сарраёсати вазорати корҳои дохилаи Русия оид ба масъалаҳои муҳоҷират мебошад. линки мазкур шуморо рост ба саҳифаи даркорӣ мерасонад. онро интихоб кунед. баъд аз кушодашавии саҳифа шумо номи ин ниҳодро хоҳед дид. Главное управление по вопросам миграции МВД России. Дар поёнаш навъи хизматрасонии онро мебинед. Проверка наличия оснований для неразрешения въезда на территорию Российской Федерации иностранным гражданам и лицам без гражданства по линии МВД России. акнун зарур аст каме поёнтар ҳаракат кунед ва хоначаҳои холиро пур кунед. инҷо муҳим аст ҷузъиёти шиносномаи хориҷиятонро дақиқ бе иштибоҳ ҳуруфчинӣ кунед. ҳар ҷо ки ин гуна ситорачаро дидем, маънои онро дорад ки ба ҳамин суол ҳатман бояд посух диҳем ва ин хоначаро пур кунем. насаби худатонро чӣ хеле ки дар ҳуҷҷат аст менависем. ном, ҷинс интихоб мекунем. бародарон мард интихоб мекунанд, хоҳарон занро. санаи таваллуд тақвимро зер мекунем ва рӯзу моҳу соли таваллудамонро меёбем. шаҳрвандӣ метонем ё номи кишварро аз ин рӯйхат ёбем ё бо навиштани чанд ҳарфи аввалаш он пайдо шавад. навъи шиноснома. инҷо 3 пешниҳод аст. барои мо танҳо шиносномаи биометрии хориҷӣ лозим аст ки онро интихоб мекунем. рақами ҳуҷҷатро менависем. муҳлати эътиборро аз тақвим меёбем. кишваре ки шиноснома додааст ишора мекунем. капча. инҷо рамзи додашударо менависем то исбот кунем ки инсони воқеӣ ин ҷустуҷӯро карда истодааст, на ягон барномаи компютерӣ. ва ирсоли дархостро пахш мекунем. барои санҷиши маълумоти шумо сомонаро якчанд сония зарур аст ва дар ниҳоят натиҷаи санҷиш пешкаши шумо мегардад. акнун пас аз маълум шудани ҳаққи вуруд ба Русия, шумо метавонед бе саргардонии зиёд нақшаи дақиқ бикашед роҳ ба сӯи Русия ва ё ҷустуҷӯи кор дар ватан. бояд инро низ гуфт ки маълумоте ки дар ин торнома нишон дода мешавад танҳо характери иттилоотӣ дорад ва расмӣ ҳисоб намешавад. аммо дар аксари кулли ҳолатҳо ин маълумот дуруст аст. агар шумо ҳамин 3 рӯз пеш аз Русия наомада бошеду ҳанӯз маълумот нисбат ба шумо ба махзан ворид нашуда бошад.